Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷи. Хайи акара шинохте ба фикрам. Ҳайвоне раст ки мезани охӯи. Салом алейкум ака. Алейкум салом. Чокади? Салом алейкум. О, Тоҷикистон барем ака зих шидем. Аҷаб подписчикои ака Абдулло салом алейкум ҳама каса. Сати ра хай будурен буҷимонен ягон лайк пайдасусо. Комментар да будурен ахорат кунем фаҳмидем муҷико. Короче, билет гирифтем рости ҳамин бародар хана ёрдам кеси ҳамиҷа бо чӣ хелай. Абед пабед дудаг бахта зура ира бигирен черед ҳамин билет бигирен ёрдам мекунам. Абед чиқад? О, абед чиқад я. Короче, билет гирифтем бародаро 9000 харқамиша чи харши. Ҳао, харши Ӯзбекистон гирифтем хай духтурсипориш ана фаҳмидем рости ҳамиҷа бо ёрдам кардан хай навеси чун ҳамин бародар яд чикнен туғри мекунам ҳамаша. Бо хай подписчикои ма мақсади ҷамъ қиссаи худам ҳастанд. Инстаграмта шояд баъзеҳош надоранд. Меги чи Инстаграм дар Сигун ТВ хам тада монуш комша дар кошам мақсад будроя хай подписчикои ма комям боша ҷа хураж кунен комментария накард. Я шук мекунам хай обод бошен мерем хай агар нагардонам мерем бош бара паспорти ма 36-37 варақш кандагие да. Я печат фарши бе рости буридем гирифтимш хай бизгарам бурам иншалло иштак мешавад. Хай боқӣ дар хонаи алоқ бошем. Подписа лайка шатақадам даҳанаш. О, моне навре я лайк монерад. Сигунани бизанен дар фикрш. Инда бошен хай душам бошен. Ва бародарону мени акоини подписчикорам ҳози регистратсияшон гузаштан ва акаҷоном билети Москва Ӯзбекистон харида будӣ? Акаҷон бале. Қаршия? Бале Қарши ака. Чанд сум хариди ака? Ака 11 мазур ака. Ай ҳамин аэропорт худаш? Бале ака. Чанд рӯз пеш? Ҳамин рӯз омадӣ хариди ё ки пешакӣ харида будӣ ака? Не ака числои 29 сим да акаҷон да. 29 сим да. Баъд духтарша ҳамин рӯз омадӣ спорт? Духтарша акаҷон спордем ака ми 2.5-3 соат ака ждат кардем акаҷон. Бировадан ака мара кагна ака набу хуб шикри худой на ака Абдулло азор амад ки дастгирӣ кард ака ҳама касат лайк подписа сара буҷиқе жилет нагирем бара ака Абдулло. Як бора ҳамин ар харидагиам. Ва ҷами қатӣ хидмон ака. Я ҷа ҳай қаршиаму қаддур нестай. Шумо подписчикои ягон чӣ гуфтан мест? Ака Абдулло зинда боше. Ина омадем мерем ака дига ягон бозгашт нест бачо. Подписара лайк ҳам диқа иншолло беҳтарин ай биёе. О Шаҳриёрҷон хай чӣ кӣ радно хай ҳами месси бо хибиё бирем зам бигирем охина ҳастиём аз зам гирифтам. Шаҳриёрҷон хай панот ба худо радно ина рафтему худо нигаҳбон бошад. 8 мода роҳи сафед ака. Ҳала акаҷон панот ба худо. Бародаронум ини ако билети Москва душанбе харидаям бо гуфтем я пирсем шон ки чанд қапеш ва чанди харидиян. Салом алейкум ако. Ва алейкум салом бачаҳо салом алейкум. Билета где-то я моҳ пешакӣ гирифтем 21700 гирифтем. 21000 Москва душанбе. Москва душанбе. Мақсад ҳози 31 33 на пурсидем ҳо. ҳози чанд қагу? ҳози 31 34 болотар ака. рӯз ба рӯз мега қимат шидест. Ина бародаро биё ина ака Абдулло ёрдамон кард таксизара бе пул бе чи нами пастия намҷида иншолло ёрдам. Штрих-кодша я нишона мети мақсад лайка бизане лайка шаб кане қити. Ака Абдулло парте. Қитам ҳам харида будам. Ина бародаро ина бе пул бе ҳичи штрих-кода туғри кардодмон ҷа посреднико ҳастай 2000 меган накине барои ки ина ака Абдулло худаш медона мегардонам. биёи худтон оригинал биспоред. Инам ёрдамтон мекунам. Панотон ба худо ина мерафтагӣ биёи бирен, намерафтагӣ кор кунед. Акаҷон хай шумо дар роҳи сафед. Панотон ба худо. Боша.